салом дӯстон, ин барномаи навбатии дӯстон лайф аст ки атрофи муҳорибаи Дастин Поре ва Конор Макгрегор ҳарф мезанем. муборизаи ҷолибу диданӣ ҷазираи муҳорибаҳо воқеъ дар наздикии Абу-Даби ғолибро муайян кард, ки вай тамоми имкони ба даст овардани камарбанди қаҳрамониро дорад. набарди ҷавобӣ байни Конор Макгрегор ва Дастин Поре барои аксарият ғайри чашмдошт хотима ёфт. Поре ғолиб омад. рақобат дар даври дуюм хотима ёфт. нахуст варзишкори амрикоӣ зарбаҳои хурд ва ҳама бовар доштанд ки Конор пирӯз мешавад. аммо дар даври дуввум Поре бо задани зарбаҳои ҳадафрас Конорро нокаут кард ва ӯ рӯи майдон уфтод. ёдовар мешавем ки Макгрегор ва Дастин Поре 27 сентябри соли 2014 аввалин рақобати худро доир карданд, ки дар ин натиҷа варзишкори ирландӣ Конор Макгрегор дар даври аввал ба нокаут пирӯз шуд. ҳардуи онҳоро қаҳрамони вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов шикаст додааст. ҳабиб ҷараёни рақобатро аз аввал пайгирӣ мекард. новобаста аз он ки ӯ метавонад ба ягон рақиб таваҷҷӯҳ зоҳир кунад ва ё карьераашро ба анҷом расонад, мо инро ба зудӣ хоҳем донист. ба канал обуна шавед ва гузоштани лайку колокольчик зер карданро фаромӯш насозед.